Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза 6 дона молои фурӯшӣ мешавад. Дӯстони азиз, ҳама каса як-та лайкамонтон, агар канал ба меҳмон бошед, обязательно подписаться кардамонтон. Мол хароб бошад, видеороликомо поделиться кардамонтон, а молои нағз дер намонад дӯстони азиз. Ҳамаga 6 дона гӯсалаи фурӯшӣ, ами сари видеонда 3 сар молои зоти дӯстони азиз, пародияи Грейфорд дӯстони азиз. Мана ҳар сешам дӯстон ино як лух фурӯхта мешавад, ами сеташ як лух фурӯхта мешавад. Отдельно фурӯхта намешавад дӯстони азиз. Касоне ки харидори ҷазман бошад, бо наздик рафта дида баъдан харидор кунтон мешавад дӯстони азиз. Агар ки тарафҳои душанбе бошад, агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастовкаш ташкил мекунад, соҳиби мол албатта. Дар поёни экран рақамҳои телефони соҳибаш ҳаст. Занг мезанедтон, хати соҳибаш муомила мекунтон. Мондагиш ҳамаш ҳал мешавад дӯстони азиз. Ино дуташ буқача, якташ ғуноҷинча дӯстони азиз. Синни солаш, якташ 2 моҳа, дутаи дигараш 4 моҳа шуда гирифтосиянд. Хурду хӯрок саломатишон беҳтарин. Мана пуштошам дӯстон, ҳар сешам пушташ васеъ дӯстони азиз. Барои мол кардан беҳтарина дӯстони азиз. Хай мана дар бозор дидостон 10,000 сомон, 13,000 сомон, 10,000 ба нест даже 13,000 сомон, 10,000 боло хулас калом буқачош. Мо барои шумо ихи нарх намемонем дӯстони азиз. Мо бо нархи дастрас мемонем, шутоби ки гифтаги одам барака ёфта, бага раҳматиша гӯй дӯстони азиз. Мана стойкаша дӯстон, ҳар сешам молои оригинал дӯстони азиз, прямо оригинал. Агар ки ами территорияи хуҷанд бошад, дастовкаш бепул дастовка мекунад, нимишаб озир фақат кай вақт бошад, агар дастовкаш территорияи хуҷанд бесплатни дӯстони азиз. Хай мана марамад дӯстони азиз, нағз тамоша кунтон, оз нархи навошаам мегум дӯстони азиз. Мана каллачаоша дӯстон, ҳар сешам каллача сабсафеди чистагам оригинал моло дӯстони азиз. Мана ин раравиош ҳама тараф ҳама зӯр моло. Гифтаги одам баракаш раҳматиша мегӯ дӯстони азиз. Хуб, мегзорем масъалаи нарху навош дӯстони азиз. Ҳар сеш як ҷояги фурӯхта мешавад. 26,500 сомонӣ боз камуту муомила дорад. Агар маъқул бошад, агар наздик рафта дида баъдан харидор кунтон мешавад. Или через WhatsApp харидор кунтон мешавад дӯстони азиз. Занг занедон, харидор кунтон. Барои шумо бо нархи аксия дӯстони азиз мондосем. Маъқул бошад, агар наздик рафта бентон бо дӯстони азиз. Гифтаги одам обязательно моло барака меёвад, раҳматиша мегӯяд як рӯз. Далше мерем озу молои якта бо сета дигар моло мебарад дӯстони азиз. Буқачаи Карпат мебарад. Инашам тамоша кунтон, бо нархи дастрас инашам. Дӯстони азиз, буқачаи Карпат мана хурду хӯрок саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел инам камбудӣ надорад. 5 моҳа шудаги. Мана дӯстон стойкош пепуштош васеъ барои мол кардан бошад, агар беҳтарин гӯсалача дӯстони азиз. Нархаш бигзорем агар 7200 сомонӣ. Боз камуту муомила дорад. Хай мана территорияи хуҷанд гуфтам, дастовкаш ройгонай бесплатни дастовка мекунад, фақат территорияи хуҷанд дӯстони азиз. Мана пуштош васеъ, моли беҳтаринай. Панҷум моли мо дӯстони азиз, буқачаи гибрид хурду хӯрок саломатиш беҳтарин буқача, айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Касоне ки харидори ҷазман бошад, агар мана марамат моло нағз тамоша кунтон, баъдан харидор кунтон. Агар территорияи хуҷанд бошад, дастовкаш бепул дастовка мекунад. Хуб, мегзорем масъалаи нарху навош дӯстони азиз. Ҳамаga 7200 сомонӣ боз камуту муомила дорад. Агар маъқул бошад, агар наздик рафта бентон дӯстони азиз. Хуб дӯстони азиз, охирин моли мо чистаган буқачаи чорбуни пиёстри, синни солаш 4 моҳа, хурду хӯрок саломатиш беҳтарин буқача, айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Касоне ки ҷазман харидор бошад, агар мана бо нархи дастрас 7200 сомонӣ боз камуту муомила дорад. Плюс масъалаи дастовкаш территорияи хуҷанд бепул дӯстони азиз. Агар тарафҳои душанбе бошад, агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастовкаш ташкил мекунад. Лайк